Ҳамада салому алайкум бардоро хона доред. Блин, мумкин ки шумо ин видеоро дар рӯз тамошо карда бошед. Не ки ча намедонед ки мумкин ки дар шаб снимат кардаги бошам. В общем гап дар бораи нест. Мо бардора канал дар шумо тавсия метавонам бо номи Neka Top. И канали ма да монандӣ дора, яъне ки ҳам хеле видеои интересни ки дар канали мо мешава дар ин ҷа ҳам дидан метавонед. Ссилкаш дар описанияи видео ҳаст. Neka Top. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи рӯҳ ва сафари он баъд аз марги инсон аст. Апрозе ки мо гузарондем, ҷои якама гирифт хатогиҳои киноҳо, ҷои дуюма гирифт зона 51. Қатъи ма дар бораи зона 51 видео кардагӣ будам. Не ки бо як видео дига ҳам мекунем. Яъне ки баъди видеои кардагӣ ма бо одамо як флешмоб ташкил кардем ки зона 51-а штурмоват мекунем. Яъне ки ҳама каса ҷамъ мешем, тёқ-пёқ мегирем, мерем зона 51. В общем бародаро дар ин видео натиҷаи ҳамира мефаҳмем ки чӣ гап шид. Зона 51 рафтам, пришелса қабидан, Дональд Трамп чӣ гуфт дар ин бора. В общем бомбический выпуск. Рафтем. ва бардоро фаромӯш намекунед барои дастгирӣ кардани канал ва барои худи шумо ки метавонед дар бозии ҷанговаро, бозингаро, в общем дар любой намуди спорт агар угадат карда бутавонед ғолиби ягон командаро ё ин ки ягон ҷанговара метавонед дар бурди ё сум кор кунед ва канала дастгирӣ кунед. Фаромӯш накунед бо промокод масъала барои бонус ба даст овардан. Рафтем. Яъне ки ҷое ки одамо омадан чӣ мо мебинем? Даҳо туалетҳо ва одамое ки дар шапкачаҳои фалгадор дар сарошона, яъне ки защита инопланетянино, луфтакҳои инопланетянӣ, студия, чандин мошинҳо ва бародаро и ҳамон одамое ҳастае ки дар флешмоб ответ додан ва ҳамакаса хестан омадан ба ҳамин ҷо. В общем полни атмосфераи инопланетяничист одама хоб мегирса забонаш намепечида. Инопланетянический. Инопланетянский, короче. Во, инопланетянский атмосфера. Оскара! Яъне ки зона 51 чӣ аст? Зона 51 зонаи воздушни ҳарбии секретни Амрико. Ва иҷа чӣ ба ки ҳама одаморо диққатшон ҷалб мекунад ва ҳама мехоҳад ки уҷаро штурмоват кунад. Ин зонае ки дар пустиняи Невада қарор дорад. Бисёр одамо фикр мекунанд ки дар инҷа изучат мекунанд инопланетяниноро ва албатта ки худи ӯ ҳам дар инҷа метавонанд боша, метавонанд ин ки ҳасти ҳам ба гуфти одамо, тарекаҳошон ҳам тарекаҳои мехӯрем алхоти хеле ҳам летающи тарекаҳошон ҳам дар ҳамонҷо ҳастанд. Ва ба гуфти бисёриҳо ки чӣ следое ки аяму инопланетянино мемонад, мисол яке меоянд шинамонтаж баллоншон ҳалиш мекунад. Ё баллон надоранд. В общем яке агар ягон поломка мешавад, ягон тарекашон дар ягон ҷо меғалта ва ягон следшон мемонад, гӯё ки давлат, то есть Америка ҳама следои ҳамира мебаранд дар ҳамон зона маҳкам мекунанд, то ки дига одамо надонанд. Барои анами хотир ва чӣ хеле ки гуфтем ба гуфти одамо ки дар онҷа инопланетянинои зиндаро мехапанд, нигоҳ медоранд ва ҳама кори ҳамин сар мешавад. Дар интернет призиват мекунанд ки биёин ҳамакаса мерем озод мекунем асирои инопланетяниноро ки дар зона 51 маҳкам кардагӣ. И бисёри истифодабарондаҳои интернета маъқул шид. Дар 3 моҳ 2 миллион одам ҷавоб метад. 2 миллион одам розӣ мешавад барои штурмоват кардан. Як ҷиҳат дигаша фикр карда накунае ки чӣ хеле ки призиват кардан ҳамин корда, яъне ки изначально ҳамин текст худаш ба намуди масхара метафт, яъне ки чӣ гуна буд. Одамое ки ҳамин корро ташкил кардан менависанд ки агар ки мо мисли Наруто бидавем, мо IT увода тез метавонем давида. Наруто кие бародаро? Як персонажи комикси ҷопония, як бачаи ниндзя и як чанд намуд тавоноиҳое дора ва яке аз инҳо давидани ӯ мебошад ки мақсад хеле тез метавонад бидава ва тарзи стойкаи ҳамора инструксияша дар интернет мегӯянд ки мақсад инем хеле стойка бигирем, мо бояд бидавем ба ҳамҷо турмават кунем. Бале как-то прикольно метавон, не ки интересность чия да бародаро ки хоб прикольно метава, ход не, одамо ответ метавонанд дар ин. Ва агар ки ҳамин хеш шава одамо ҳама каса бидаванд ба зона 51 чӣ метавонад? Ва агар ҳам хеш шава дар асл ҳама одамо бидаванд ба тарафи зона 51 чӣ кор метавонад ки рух бита? Дастота болока дастота пишта гардон ашу ягон табара теша яро хайдорем, мо просто сайёҳем. Чӣ хеле ки фаҳмидем бародаро охранаи зонаи 51 шӯхиро намебардорад. Хайрият барқасд буд. Ман хишам шӯхиро намебардорам да. Хеле вово хурдан одамоеро ки ба мототсикл дар территорияи 51 қарор гирсанд. Мо шумо да як шанси дига метем ки хайротро нагирен, дафша наиҷад вақте ки мо канвоя файрот накардем ва шуморо $750 штраф накардем. Яъне ки намехебон мехӯрам бардоро военниҳо дар зона 51 одамое ки мехоҳанд ҳамон территорияро бигзаранд. Мошинои беномер, формаҳои без ягон значок, без ягон чӣ. Ва шӯхӣ нест бародаро. ҳатто
ҳолати ҳастае ки одама киштагиян. Ай сабаб яъне хеле беаҳамиятию бепарвоги мо январ як одам мемурад. Як одами ношинос территорияи зона 51 медроя ва дар дасташ як ашёеро мегирад бо намуди турба. Номаълум ки чие. Ай дур ва ё мебинан охраннико ва ура фармон метаҳанд ки бигарда. Ӯ гӯш намекунад, ҳарди ваени ура бепарна. Бобардоро ин қадар сахтгирӣ албатта ки желани одаморо яъне ки фикри дар сари ӯ то мехӯрад дар уҷа инопланетян дар уҷа секрети калонай ин херафтор чӣ кор мекунад? Бале бародаро фаҳмидем. Наоборот желани ӯро бисёр мекунад ва подозрени ӯ ябора сахттар шудан мегирад нисбати ин ки дар ин раҳ мисол одама киштанд. Значит хеле чизи секретние дар уҷа. А шумо чӣ? Шумо охир фикр мекунед? Дар комментария бинависед. Ва ин кор бардор ҳам қадар калон шуд ки ҳатто Доналд Трамп маҷбур шуд дар ин саволот ҷавоб гардонад. Ва ози чӣ гуфт? Хеле интересне бардор. Ҳастанд одамое ки мегӯянд ки ӯ чизеро дидагиянд. Ман худам ба ин бовар намекунам. Не ки ҳамаи кор шуданаш мумкин аст. Чӣ? Ту президенти кишвар, сарвари давлат бовар надорӣ ба ҳамаи ин? Но фикр мекунӣ ки ҳар кор шуданаш мумкин аст. То есть ки ту худат намедонӣ ки дар вайни база чӣ қарор дорад? Ҳар чута боварим наомадест. Киям надонам. Намедонам ҳами бардоро. Ё медонам? Не ки медонам. Садриddin ayni ki Бобоҷон Ғафуров. ва аҷоибиш ҳамин бардоро ки худи президента бисёри одамо ба инопланетяни баробар мекунанд ва мегӯянд ки ӯ космос омадагист. ҳамин хотир ӯ ба дар инопланетяниҳо бовар надорад. хая ки иша бардоро фаҳмида мешавад ки агар дар байни одам мақсад як одам камтар атличат кунад, ӯ одама ё ки даҷҷол мегӯянд, мисол мисли фокусникора даҷҷол мегӯянд, ё ки мисол ягон одаме ки ранги ҳама одамо набошад, баъзо агар атличатса кунад, ура мақсад ҳарчи гуфтан мегиранд. Даҷҷол, ҷодугар, мисол як чи дига, ҳатто ман хеле ҳолатҳоеро дидагим ки одаме ки ба зеб таваллуд мешавад мегӯянд ки ҳаромие, барое ки то есть ки ман намефаҳмам хеле чиза, яъне ки одам ба зеб шид значит ҳаромие. То есть нем хеле як чиз дар байни одамо аст ки одам камтар атличатса кунад ай дигар одамо, ура значит ки ӯ чота ай табақаи мо нест. ҳамин хотир мумкин Доналд Трампа инопланетянин будан барои чӣ ки ӯ дар ҳамаи корош муваффақ ай мақсад успешния хела ҳам мисол давлата пеш мебара, ҳам бо пешай ин бизнесмена. Возможно ай завист. Одаме ки як аз дига як кора мекунад ва худаш наметавонад чӣ мега? Яъне ки не байни мо ягон фарқи калон нест. Просто ки ӯ ай дига планетае барои ҳамаи ин кора ай дасти ӯ меояд. Агар ӯ ҳамаи планетаи мо мебуд, наметавонист ранги ма чумо мешид мегам. Мисол да ягон одаме ки завист дошта бошад да одами дига. В общем фаҳмидем. Хайр, в общем тема дар бораи Доналд Трамп намера. Доналд Трамп инопланетян нест, агар ки ма пурсем. Ба дар ҷаб кандидати ки мехоҳад президент шавад, ӯ ҳам ҷавоб мегардонад дар вопрос, дар саволи дар бораи инопланетянино. Ва ӯро мегӯянд ки братан, агар ту президент шавӣ, честна мегӯи рост ша. Мега мегӯм. Ма шуморо намедонам, мара занам мақсад маҷбур мекунад ки ма бугум, ба хотири ман занкалонам, в общем ман мегӯм ира. Хеле занкалонша намегав. Мега мара занам маҷбур мекунад, ба ҳамин хотири ман мегӯм ира. Яъне ба хотири халқ небу, ба хотири ки мара занам маҷбур мекунад мегӯм. Хеле дига чӣ мешавад? Ба фикр мекунам гапи якум гуфтам рост буд. Агар ки шумо президент шавед ва ҳама маълумотҳоро дар бораи инопланетянино биёбед, шумо дар ин бора моро гап мезанед? Ман ҳам хеле мегӯм. Зани ман мара маҷбур мекунад ки ман ҳамаиро бугум. Ман ҳатман ин кора мекунам. Ва як маҷлис дига дар Конгресси США мешавад дар бораи НЛО. ки вайниёро тайёр кардесанд барои ҳолате ки агар ки ӯ бо НЛО вобихӯранд. Правительство уверен боша ки НЛО вуҷуд надорад, пас чӣ ба солдата тайёр мекунад барои ҳолати мабодо ки ту вохӯрдӣ. Страховка. То есть ки агар ки набошам, не ки глубоко медонад ки куҷоида ҳаст, значит ки тайёр шин хаян. Яъне ки 100% овар надорад ки нестае. Может 50/50. Короче, чӣ бо солдата тайёр мекунед дар ҳол барои ҳолате ки мабодо ту ба НЛО вомехӯрӣ, яке гуфта. Ё ки НЛО инопланетян нест. НЛО махсус мошин ай дига давлатҳо секретния. Гап дар бораи НЛО ам бародаро отдельни гап ҳози бисёр одамо НЛО-ро мақсад ҳамо летающий талақа ба ягон мошинои инопланетянино баробар мекунанд. Ҷабо аст информатсияе ки ҳамин летающий тарелкара ҳамин техникаи ҳамин замина, техникаи ҳамин замини худмонай мақсад ай секретния. Короче Америка худшам дора меброра коша буд мекуна барои ба чӣ хотир секретния ки чӣ хеле осона ка бори инопланетянино медоди. Кстати бардоро фикр кунед, ҷуз як
сюжети зур метавона бошад. Мақсад метавона ки правительствои Америка худаш специально шумиха дар бораи инопланетянино ба қапа беста. Гӯё ман отрицат кардаесам, не ки ай ҷиҳат дигаш бо ҳамин шумихаро бароварда мегира ки гап дар байни халқ дар бораи инопланетянино беста. Яъне ки чӣ кор метавона карда. Баъд худаш летающи тарека биброрау секретна махфӣ дар ҳамун зона 51. Мақсад биброра хулиганиша кардан бигира, ҳар ҷода ҳар чиз задан бигира, ҳар корша кардан бигирау бубара дар ҳамун зона 51 маҳкамш куна. Ҳама дар бораи инопланетянино медонам ки ҳама одамо тарекаро ки дидам мега инопланетян най ҳеҷ ка Америкаро нагоҳ намекунад. А что, так можно было, что ли? Идеяи зур, а? Скорее всего, фикр мекунам хеле. Стивен Грир американский следователь дар бораи НЛО 20 сол шуд ки ҳаракат кардааст то ки ҳама одамо да бифаҳмонанд ки правительствои ҳамаи давлатҳо дар бораи яъне ки бо инопланетянино алоқа доранд, не ки медонанд ки ӯ ҳастанд. В общем, чахчахиян кардашон. Ва чӣ хеле ки ӯ мега технологияи пешрафтаи ӯ ҳам дар ихтиёри одамои заминие. Ва мурдагии оружия бизнесҳо намегузоранд ки ин технологияи пешрафтара ба зарари халқ не ба фоидаи халқ истифода баранд. Муаллими физика Павел Полоян мега ки бале гап роста аз мо пинҳон мекунанд. Ва ё одам мега ки летающи тарекаҳо ҳамаш аз заминанд, масалан заминиёт тайёр мекунанд ӯро. Ва хиди ҳамин достон ай ки ҷо пайдо шудагиай аз изобретении Ҷон Пит. Ва шумо ози бародаро ин асбобиро дидестен чӣ гунае. Бале дар инҷа техника на он қадар бобарора, яъне ки наметавона парида, не ки сохти ҳамира, основаи ҳамира дар дигар чизо истифода бурда тонистанд. Яъне ки ҳамаи ҳамин этапи баромадагии технология, мақсад телефон як ябора ихелӣ шидагӣ нестай ва як ябора шидаам наметонист. ин эволюсияи технология мегӯянд ира. Мақсад оз як одам гӯяд ки бихандам барои ба ҳоли Nokia 4 махшкана ки ира таъриф канам бигӯянд о ана одаме ки ана ира кард ана ӯ маладесай. Ӯ маладес нестай бародаро. Агар ӯ намебуд ин намешид. Яъне ки ин пайтаб най. Чӣ хеле ки гудак як ябора намехеза баксиёр шава, аввал чорғовак ба фук мезана, ба калам мезана, биниш прихок мешава, оста оста рагариро ёд мегира, рост мешта, баъд ҳамаш пайтаб намешава. Ҳамаи чӣ бародаро дар ҳаёт пайтаб най. Эволюсия қадим. Ва анами технологияро гирифта мегӯянд ки летающи тарекаҳое ки имрӯза мо мебинем кори заминие дар замин тайёр кардагиам ба анами технология. Ва бале бародаро ман фикр мекунам одамое ки дӯст медоранд ҳамин хел чизҳоро ӯро дар ихели версия устраиват намекунад ки ӯро бигӯи ин чизи заминие ин вуҷуд надорад, балки ӯ ҳамин завқшон дар ҳамине ки мо глубоко бирем далчи бикувем. Аст бародаро далчи версияш, яъне ки мо дар бораи инопланетянин гап мезанем, яъне ки инопланетянин маънош мавҷудоте ки аз дигар сайёраҳаем. Шумо мерем бародаро дигар сайёра. Гӯш мекунем интервюи як-ду одами дигара. Ӯ ба кӯча мерафтанд, аз ӯ саго метарсиданд. Дар як қишлоқи Протасова солои 90 як воқеа рух метавад ки то ҳозира одамое ки дар ёдшон ҳастай ба хела тарс ҳаросу воқеаро ба ёд меоранд. Дар инҷа як группаи инопланетянино мефурӯянд, чӣ хеле ки шоҳидон нақл мекунанд. Ӯ як сайругашт карданд қишлоқда ва паридан рафтанд. Шоҳидо трактористҳо буданд ва дар ҳамин территория бародаро баъди кор шидан як ба мисли ҳамун летающи кавле то есть тарека месозанд. Ва бародаро дар ҳамин қадар хабарҳо ҳастаи дар инҷа статистикаи хабарҳое ки одамо мақсад подозрение мекарданд ки НЛО-ро дидан, яъне ки чизҳои аз дигар сайёравори метофтагиёра. ҳамин хабарҳо ҳозир мо мебинем ки кадом соло чӣ қадар буд. Баъди соли 2014 хам мешавад, яъне ки соли 2014 хабар аз ҷониби халқ дар ҳамин бора ки мақсад ягон чизиро дидан ки ба чизҳои заминӣ монанд набуд. Соли 2014 ин шумора будак 8696 та. Соли 2015 мешава 6909 та. Соли 2016 5681 та. Соли 2017 5030 та. Соли 2018 3343 та. Так, ай бора чӣ метавонем хулоса бирорем, натиҷа бирорем? То есть ки дар солҳои пеш бештар халқ медиданд. Аҳозе ки интереси халқ нисбати ӯ бисёртар шидестай, дар ин бора кам мебинанд. Яъне ки ӯ ин корро фаҳмида пинҳон шидестанд. Намедонам брат. Ва бардо дар охир мегем натиҷаи штурм чӣ шидак. Аз 2 миллион одаме ки розӣ шидаги буданд 2000 одам меоя ва штурмоват карда наметавонанд. Албатта ягон кас ворди вайни база шида наметавонад. Ва албатта ки ба ҷои ин дар дискотекае ки дар наздикӣ будам ҳамҷа мераванд аз пастело рақсу бозӣ мекунанд, мезананд миям.
یعنی خیلی باردارو فکر حقیقتنا در کامنتاریا پیچات کنین ویدیوی نو و انتظار باشین. آماده خیر تو ویدیو آینده. Where mind is master of the body. در سیاره‌مون هستی. در سیاره‌مون مردکوموی دراز نمیمونه. روز شبوگاه که جایی اگر نگوی از با تلفن دیگه آدم دا زنگ میزنم همه اسموی کارتای سبیربانک تا میگیرن. ما ای مارسم. در سیاره‌مون چی میکنی؟ ای ابلاوا گرفتم. یعنی که چخیل. در شما ابلاوا ناو تمام شید دمون ناو سر شید.